ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали Далер Офисиал. шумо дар канали Далер Офисиал ҳастед бачаҳои азиз. имрӯз 24 ноябри соли 2023 ирӯза навор ба шумо 10 дона мошин бари шумо пешод кардем. Hyundai Avante, Toyota, Mercedes, Lexus, Daewoo Lacetti, хулоса мошинои зур бари шумо тамошо кунед. дар ҳамин навор ҳаракат кунед, меҳнатро қадр кунед, лайкотонро бизанед, ба канал подписатсия кунед, тугмачаи зангуларо бардор висе кунед. качес бара 720 монда ба ҳазур тамошо кунед. навора нагзаронед марди азиз. ҳам мошиное ки дар реклама дестен ҳаминро пешниҳод кардем. лайкотонро бизанед. дар комментария ҳатман нависед аз кадом маркаи мошина шумо дар маъқулаи мо аз рӯи комментария зиёдтар навор мекунем бардор азиз. мақсад ки наворро тамошо кунед, дастгирӣ кунед. дастгири шумо пешравии кори моаст. хона, замин, квартира боша роҳӣ кунед, рекламааш кунем. барои реклама имо, ватсап чизе ки дорем барои фурӯши реклама боша. агар мақсад мо дар равон кунед, мо дар навораи баъдна иншоалло ҳаракат мекунем, реклама кардан фурӯшда бигузорем шо. эълона сар мекунем. якум мошини фурӯшӣ бародар азиз, Opel Astra F солаш 1996. айни ҳол дар клуб қарор дорад, бо нархи 29500 сум фурӯхта мешавад. ҳамин қадар мақсад нархша пешод кардагиам. 36 бензини газ дар кузов седан, мотор 1.6, коробкаш механика. ҳолати мошин хубай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документ бучидагиай, мешини ҳай мекунӣ, сирошна сундаркорай. мақсад бо нархи 29500 сум фурӯхта мешавад. хайдори қазиқ бошен, агар амин рақамода занг занед, лайкотонро бизанед, навора паҳн кунед, историётонро монем бачаҳо. солша 96 мегӯяд, краскаш тоза, 4 баллони 70-80 фоиза. состояние мошин хулоса тенҷай. марҳамат кунед, занг занед бигиред. касоне ки аз TikTok ва Instagram-ро тамошо кардем, агар хоҳед ки навораи мо тамошо кунед 10-12 мошин ҳар рӯза дар YouTube поестен Далер Офисиал, ҳамин шапкаи сар канали мо бачаҳо. каси дар маъқулаи марҳамат гузарен тамошо кунед. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. қабул кардем Opel Astra H. балечкои Astra H агар бошен, лайкотонро бизанед, навора паҳн кунед. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 65000 фурӯхта мешавад. 36 бензини газ дар кузови универсал. краскаш хай тозак, хушрокай, дар ҳолати хуб мошин қарор дорад. 4 баллонаш пака нав бигем, агар хато намекунем бачаҳо азиз. пачкам бигем мешавад. мотораш 1.4 бензини газ, механика. срочна фурӯшӣ, ягон камбудӣ надорад, яксола ҳуҷҷат пурра дорад. даруни мошин пон тоза, хушрокай. хай худотон состояниеша дар ҳамин экрантон дидесем бардор азиз. поликош масад кам дидагай. деки краскаи мошин тозакай. мошина қонуни қоида кардаган барои ҳай кардани худошон. рақамоша мондем 203 5498. занг занед, бо муомила кунед оиди нарх навош. мезанем ба сеҳи мошини фурӯшӣ. Hyundai Avante солаш 2010. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 92000 сомонӣ фурӯхта мешавад бардор азиз. 36 бензини холӣ, газ надорад. кузов седан, мотор 1.6, автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документ солона дорад. бисёри баъд арзон намешавад. мақсад ки нафарое ки ҳастанд, мисол 80-85 та мекунанд, ихелие одамо баша, агар мақсад занг назанед. солаш 2010 Hyundai Avante. пони мошин созакай, хулоса қонуни қоидаш қатъяй. ҳай мекунед без камбудӣ, расходаш намекунед, фақат ҳамин бензина мерезед, ҳай карда мегардед. навораи мо шумо дар маъқул боша бардорез. ҳатман масъалаи лайкора бизанед, чунки навор лайк бисёр гирифт, автоматик паҳн мешавад бардорез. ҳамин мошин фурӯшҳо ба зудӣ мошинашон мефурӯшанд. мошини фурӯшӣ чорум дӯстон азиз. Opel Astra H боза якдонага, солаш 2006. фикр мекунам мошина ҳамирӯза беҳадди бад хеле тозаи хушроки, ака нархошон камтар қимат ҳам бошад, состояниешон чоткае. солаш 2006. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 81000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензин, мотор 1.8, коробка передачи автомат, мошинча вагон. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 6 моҳ пеш меган аз вагон гирифтем. мошина ягон камбудӣ надорад. комплектатсия мотор 1.8. ин ҳамин дӯстон маълумоти мошин бари шумо. خب автомат, автопилот, климат контрол, кондитсионер, ях,
خب رژیم سپورت автофар мултирул 4 та электропакет маълумото иловагира метавонен ами рақамои насаб занг зад бигирем бардорем усули накардем. мошини панҷумда мегзарем акам. Nissan Maxima ҳастаи нафарое ки Nissan мехаранд. ранди Nissan моро тамошо кеса боша марамат кине нигоҳ кине ака маълумоташа. айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 37000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошини сӯзишвориш бензини газай, кузовиш седан, мотор 3, коробкаш механика. моториш 100%, балоно 80%, хадавои 80%, документ тамом шидаи задагӣ пусидагӣ надорад. савдо дар болои капоти амин Nissan Maxima соли 2001 бардорад азиз. яъне қа маълумот баҳри шумо. состояние мошина хулоса қайд кардан созай. касоне ки хона, замин, квартира, техника, аппарат чизе ки фурӯш ё реклама дорен метавонен WhatsApp имо дар аввали навор мондагӣ бардорад. равон кунен, иншоалло дар навори баъдина мо рекламаш мекунем. мошини навбатира бинак бардор азиз. Daewoo Lacetti солиш 2005 айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 55000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6, коробкаш механика. фикр мекунам нархи мошин камтар қимата ине ки берасхода охи. ае ки мегирен понли ҳар рӯз устодаен фикр мекунам хеле хуба қиматтар бигиву состояние созиги бача. хоб номерош 914 занг мезанем бардор азиз. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. солиш 2005, мотор 100%, мултирул ҳамаи чӣ дорад. занг занен бо оиди мошин мақсад гап мезанем, муомила ҳам дора камтар. арзон ҳамеша бачаҳо. оиди нақ набош гап занен. рафта бихарен ша. мошини навбатӣ як дона Opel Astra F боз баҳри шумо. солиш 1994 айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 30000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6 литр, коробкаш механика. мошинча тоза акай. конкретни харидор бошӣ мега занг бизан. моториш модулай. срочно бо нархи 30000 сомонӣ фурӯхта мешавад ам мошина. ки харидори қазиқ бошад агар маълумот худотон бо занг зада оиди мошин маълумоташа бигирен. аввал занг зада рақамошон кор мекана намекана. мақсад сай мошиное ки мефурӯшанаш номерошона кишта мемонанд 3-4 рӯз. што ми ами просмотри канали мо мембара дига просмотр намегирам. бисёр бигирад рӯз 3 рӯз дига нороҳатшон намекунанд. барои мо вақте ки номерошон киштагӣ бачо беҳуда зангшон назанен. значи фурӯхтагианша. мошини фурӯшии навбатира бинак бардор азиз. Opel Vectra 3 солиш 2002 айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 40000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузовиш седан, мотор DVD, пробегиш 213211 километр, коробка передачи автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. автомат, мотор DVD сеп, бензини холӣ. люк дорад, кондитсионер кор мекунад, салон кожа. хоб электропакет 4 та, яксола ҳуҷҷат дора. мақсад ҳолати беҳтарин дай бошин. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ. мақсад бардор азиз касоне ки хоҳиши харидории Vectra 3 ра дорен маромат кунед бигирен. ҳамин лайкотона намонда бошем бачаҳо. фақат лайкора бизанен. рости навор 4000-5000 просмотр мегирад. деки 200-300 та лайк бачаҳо. касе ки медорад ҳамин лайкотона бизанен. ай ҳамаи шумо хоҳиш. мошина навбатӣ BMW X6 дӯстон азиз. солиш 2010 айни ҳол дар Истаравшан қарор дорад бо нархи 164000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мотори худаш BMW нигоҳ кунед. краскаш сафед, салон кожа, яксола ҳуҷҷат. сӯзишвориш дизел дар Истаравшани бостонӣ. краскаш сафед гуфтем. мотор 3.5 литр, 123456 километр пробег. коробка передачи автоматика. мошин 100% ягон дард надорад. яксола ҳуҷҷат дорад. балонош нав, тонировка дорад. вагон антифриз шудагӣ.
хулас ягон кори зиёдӣ надорад. Харидори қызиқ бошед, агар BMW харои қызиқ, ина BMW X6 баҳри шумо успед карда бигиринша. мошини навбатӣ бародари азиз, Mercedes Benz C-Class солаш 1998 айни ҳол дар клуб қарор дорад. Бо нархи 50,000 сомонӣ савдо мешавад. 36 бензини газ дар кузов седан. хай краскаша бинен, дам бигирем бачаҳо. бениҳоят мошин тоза ки хушрӯакай. Mercedes харо марҳамат кинед. объём мотор 2 литр. коробкаш автоматика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировка ҳуҷҷат 9 моҳа, срочна бо нархи 50,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. беҳуда нороҳат накунед. 4 баллони 70-80% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин. лайкотонро бизанед. иншоалло навор ба охир мерасад. боқӣ дар амони худо то наворои баъдна. дар комментария силкаи канали дигаи бачаҳо бигзарен. бо пага давҷа навор дорем.